Ассалому алайкум, бародаро. Хуш омадед ба канали Савдо ТВ. Касоне ки меҳмонам, бародаро, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш подписат кинед ва лайк монед, фикротонро дар ҳамин комментария бинависед. Чӣ фикре доред бинависед. Иншоалло мо бо ҳамо гапҳои шуморо мисол чизе дар кора ёфта видео карда мепартем. Анаки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута 4 дархона дорад. Я ошхона, я ҳаммом дар дарун ва я ҳаммоми дигар дар берун дорад. Бародари азиз, хона дуэтажа мебошад. Ина чӣ хел ки дидесед суратошо, як ҳоҷатхона дар даруна ва берун, мақсад ята дар берун, ята дар дарун ҳоҷатхона дорад. Якта подвал доштаед, бародари азиз. Ина қутон дидесед сурата. Нархаш 400 000 сомонӣ будааст. Номерои барои тамос, номерои соҳиби ин хона ина дар рӯи экранотон, бародари азиз. Касоне ки дар кора интересоват мекунанд, занг зада бо пурсед, савдо ҳам мешавад. Срочно будааи хонаи фурӯшӣ. И бародар мо хонаша ҳатман бояд бифурӯша, значи ягон проблема доштааст. ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ ва 5 ҳуҷра. Дар 3 сотиқ 5 ҳуҷрага хона доштааст. Кухня, ҳаммом, ҳама чиш дар дарунаш. Як подвал доштааст. Дутаи дигар кат доштааст. Об, свет доимӣ. Пушти мактаби рақами 172. Мақсад хона дар ҳамҷой ҷойгир будааст, бародари азиз. Хона дар ҳамин шаҳри Душанбе. Пушти мактаби рақами 172 ҷойгир будааст. Аз бозори Фаровон 1,5 километр дур будааст. Деҳаи афғоно, яъне арбоб хотун, ҳам хеле деҳа будааст. Карочи дар рӯи зиндагӣ мекунӣ, бародари азиз. Хона 100%. Ягон проблемаи мисол ки ремонт бикунӣ чӣ надоштааст. Нархаш $36,000 доштааст. Ба курси ҳозира имрӯзаи тоҷикӣ мезанем. ҳозир дар рӯи экранотон менависем ҳамаша. $36,000 дааст. Бо савдо мешуда. Ҳуҷҷатош 100%. И бародармон дута номер мондагият таждад. Дута номер мондагият тажда имо, WhatsApp, Viber, Instagram, Facebook, контакт ҳамааш қариб доштаем, бародармон. Мина номерош дар рӯи экранотон. Кадоме ки имо, Viber, WhatsApp кати занг мезанашай, дар ин рақам занг занедед. Дигараш дар рақаме ки касе харидори конкретне, дар номерои дастиш занг занед. Хона савдо мешавад гуфтаи ҳамин бародармон. Марҳамат. Кадоме ки хона дар кора, нархаш $36,000 мегаи бародар. Бо занг занед, бо савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Мавлонҷари боло. Дар 12 сотиқ замин 6 дархона, кухни, баня, ошхона, оғул. Рӯи ҳавлӣ полни стяжка кардагӣ, полни семента. Чойлоби замонавӣ дорад, бародари азиз. Бо дар ҳавлӣ дарахтони ҳархела мевадиҳанда ва дар 3 сотиқаш малина кӯрдагӣ буда. Аз ду тарафи хона дарё ва аз даруни хона ҷӯи об мегзарад. хона дар ҳолати хубай мега бародар. Медрои зиндагӣ мекунӣ. Об, светаш доимӣ. Касе хоҳишманда, мақсад нимшабо мефурӯхта. Ина номеро барои тамос. Видеои ҳамин хонаро дар охири ҳамин видео мемонем. Бидуред тамошо кунед, то охиро тамошо кунед. Полни ҳамин хонаро видео карда, запис карда парсага мемонед, шумо тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ 4 сотиқ замин дорад. Ду дархона ҳаст, як калидор, як ҳаммом, як газхона, ошхона, ҳоҷатхона, ҳама чиш ҳаст. Плюс бо 3 дархонаи дигар, бо як кухня, як баня, бетон рехтагӣ. хона гирдаш маҳкамай. Дарвозаи замонавӣ дорад. Оби чашма, оби ҷӯйбор, мақсад хона кати мегзара, оби канал мегзара. Равонай ба пеши хона. Ремонти хона миёнае. Нархаш 150,000 сомон гуфтаед, бародармон. Номерои телефонаш ина дар рӯи экранотон. Имо, Viber, WhatsApp дорад. Бигиред, занг занед. Иншоалло бо савдо мешавад. Срочно хонаи фурӯшӣ 3 дархона дорад. Туалет, кухни, ҳамаша андохтагӣ. Ина ки сохтмони ноб пурраи бародаро. Кадоме харидоре, ина марад номерош 200,000 сомон арзиш дорад. Тарафи Шомансурда мегзаштаи бародари азиз. Ба наздикиам ки ба гуфти
соҳиби хонам хи маълумот додаги ба наздикии Шоҳ Мансурдам мегзарам. ина бародаро видеош тамошо кунед, гирд территорияи мо хонара ҳама ҷоша бинед. Кадоме харидоре занг занед, савдо мешавад, не ки срочное. Срочное одам да сум дар коре ки ана ягон кори зарур доштае срочное бародаро. Dara puşu.